сайёҳӣ яке аз соҳаҳои сердаромадтарини иқтисодиёт дар ҷаҳони муосир ба ҳисоб меравад. имрӯз дар содироти ҷаҳонии молу хизматҳо сайёҳӣ баъд аз маҳсулоти нафт ва истеҳсолу фурӯши автомобил дар ҷойи саввум қарор дорад. ҳоло дар ин соҳа дар тамоми ҷаҳон беш аз 200 миллион нафар кору фаъолият доранд. тоҷикистони офтобрӯяву кӯҳсори мо бо табиати биштосои афсонавӣ, дашту саҳро, дараю водиҳо, кӯҳҳои осмонбӯс ва боғҳои дилрабо дар тамоми дунё машҳур гаштааст. табиати зебои он диққати сайёҳони хориҷиро ба худ ҷалб менамояд. баҳри ҳифзи сарватҳои табиат баландбардоштани маърифати экологии аҳолӣ муҳим аст. барои ноил шудан ба рушди устувори ин соҳа баланд бардоштани вазъи иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва экологӣ зарур мебошад. дар ҷумҳурии тоҷикистон мавҷуд будани мероси бои таърихиву фарҳангӣ ва захираҳои нотакрори табиию фароғатӣ барои эҳьё ва рушди минбаъдаи туризм ҳамчун яке аз самтҳои афзалиятноки иқтисодиёти мамлакат шароити мусоид фароҳам меоварад. мавзеъҳоеро бояд мо дар баландкӯҳҳо ва ҷойҳои хушбоду ҳаво бояд созем ва инро ба берун аз кишвар муаррифӣ намоем. ин намуди сайёҳиро иншоотҳое созем, ки дар вақти тарғибу ташвиқ кардан дар хориҷи кишвар ин бренди миллии сайёҳии моро нишон медиҳад ва бояд ки мо ба инҳо таваҷҷӯҳи бештар намоем. иқтидори кадри соҳаи самтҳои экологӣ, табобатӣ ва варзишиву кӯҳнавардӣ айни ҳол дар мо камтаранд. мо тавонистем имсол барои тайёр кардани мутахассисони соҳаи варзиши сайёҳӣ курсҳои омӯзишӣ ташкил намоем ва барои тайёр намудани роҳбаладони хатсайрҳои кӯҳӣ, инчунин мураббиён ва доваронро ташкил намоем ва омода созем. ва имсол мо ният дорем моҳи январ ихтисосмандҳое ки оиди ин ҳаст аз хориҷи кишвар биёянд ва барои тайёр намудани ҳамин ихтисосмандони ин соҳа курсҳои омӯзишӣ гузарем. дар зарфи зиёда аз 31 соли истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон аз ҷониби ҳукумати мамлакат ва таҳти сарварии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалираҳмон барои рушди соҳаи сайёҳӣ бахусус густариши сайёҳии варзишии кӯҳнавардӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир шуда корҳои зиёд ба анҷом расонида шудаанд. таҳия ва қабули стратегияву барномаҳои рушди сайёҳӣ, фароҳам овардани шароити муосир барои рушди сайёҳӣ, бахусус барои ширкатҳои сайёҳӣ додани имтиёзҳо бо мақсади рушди инфраструктураи сайёҳӣ аз иқдомҳои дурандешонаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар самти рушди соҳаи сайёҳӣ бахусус кӯҳнавардӣ дар кишварамон мебошад. аз таҷрибаи байналмилалӣ маълум мегардад, ки барои рушди сайёҳӣ дар дилхоҳ давлат пеш аз ҳама аҳамият додан ба самтҳои калидии бозори сайёҳӣ, таҳияи стратегия ва муаррифии ҳарчи бештари зарфиятҳои сайёҳӣ дар намоишгоҳҳои байналмилалӣ хеле муҳим мебошанд. аз замони ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ дар баробари рушди дигар соҳаҳои муҳими хоҷагии халқи мамлакат аз ҷониби пешвои муаззами миллат ба соҳаи сайёҳӣ ҳамчун самти афзалиятноки иқтисоди миллӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир гардид ва соҳаи сайёҳӣ ҳамчун самти афзалиятноки иқтисоди миллӣ дар стратегияи миллии рушди ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2030, стратегияи рушди сайёҳӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2030 ва дигар барномаҳои нақшаву барномаҳои стратегии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҷой дода шуданд ва ҳадафҳои минбаъдаи рушди соҳа муайян карда шуданд ва барои беҳтар намудани инфрасохтори соҳа чораҳои зарурӣ андешида шуданд. 4 сол бахшидан ба соҳаи сайёҳӣ
ба тамоми нишондиҳандаҳои соҳа таъсири мусбит расон. бевосита дастгириҳои ҳамешагии пешвои миллат вобаста ба рушди соҳаи сайёҳӣ имрӯз имкон дода истодааст, ки сайёҳӣ симои худро дар кишвар ва дар хориҷа устувор нигоҳ дорад ва дар ин самт сайёҳӣ мо шумо медонем, ки сайёҳӣ ҳамчун самти афзалиятнок барои беҳтар намудани сифати хизмат, барои беҳтар намудани баъзи зиндагии мардум, ташкили ҷойҳои нави корӣ, воридшавии асъори хориҷӣ ва дар маҷмӯъ барои баландбардоштани нуфузи байналмилалии кишвар мусоидати ҳамаҷониба менамояд. ҷумҳурии тоҷикистон дар радифи мамлакатҳое меистад, ки метавонад аз намуди сайёҳии кӯҳӣ даромади зиёд ба даст орад, зеро 93% қаламрави мамлакатро кӯҳҳо ташкил кардаасту табиати такрорнашаванда дорад. сайёҳии кӯҳнавардӣ нисбат ба дигар соҳаҳои фаъолияти сайёҳӣ яке аз соҳаҳои афзалиятнок ва пешқадам ба ҳисоб меравад. сайёҳат ба мамлакатҳои кӯҳсор таваҷҷӯҳи сайёҳонро бештар ба худ ҷалб мекунад. сайёҳон ба таври ҳамешагӣ намуди сайёҳии фаъолро аз қабили сайёҳии саргузаштӣ, трекинг, алпинизм, сайёҳии кӯҳӣ ва рафтингро, яъне қайғронии обиро интихоб мекунанд. ҷумҳурии тоҷикистон дорои захираҳои бои табиӣ барои рушди сайёҳии кӯҳнавардӣ ва экологӣ буда, мавзеъҳои таърихию истироҳатии он ба рушди соҳа такони ҷиддӣ мебахшад. маводи иттилоотию тарғиботии кумитаи рушди сайёҳӣ низ имкони тамошобоби минтақаро фаро гирифта дар байни дуздорони сайру сайёҳат паҳн мешавад. бо истифода аз имтиёзҳои андозиву гумрукӣ аз ҷониби ҳукумати мамлакат пешниҳод шуда, аз ҷумла тӯли 5 соли аввали фаъолият аз андози фоида озод намудани ширкатҳои сайёҳӣ, аз андоз аз арзиши иловашуда ва боҷи гумрукӣ озод намудани воридоти таҷҳизот ва масолиҳи сохтмонӣ барои бунёди инфраструктураи сайёҳӣ ва то 50% коҳиш додани боҷи гумрукӣ барои воридоти мошинҳои нав, ҳавасмандӣ ва таваҷҷӯҳи соҳибкоронро барои фаъолият дар бахши сайёҳӣ ва бунёди инфраструктураи соҳа зиёд намудааст. сайёҳӣ ҳамчун самти афзалиянок дар мусоидат дар рушди иқтисодиёти миллӣ яъне маҳсуб меёбад ва ин пеш аз ҳама бо дастгирии пешвои муаззами миллат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад, ки таи солҳои охир яъне дар соҳаи сайёҳӣ як қатор имтиёзҳо ва як қатор яъне сабукиҳо вобаста ба рушди соҳа яъне роҳандозӣ гардид, ки ин барои ҷалби яъне таваҷҷӯҳи сайёҳон, маърифии имкониятҳои сайёҳӣ дар намоишгоҳҳои байналмилалии сайёҳӣ ки дар хориҷи кишвар ва ҳамзамон баргузории чорабиниҳои сатҳи байналмилалӣ ва сатҳи ҷаҳонӣ дар шаҳри Душанбе, пойтахти азизамон шаҳри Душанбе ва дигар манотиқи кишвар ки доир мегардад, ин боиси яъне муаррифӣ намудани имкониятҳои сайёҳӣ дар арсаи байналмилалӣ мегардад. Имрӯз кӯҳнавардон аз ин қуллаҳо яъне қуллаҳоро фатҳ менамоянд ва имрӯз он мавзеъҳои экологӣ ки имрӯз аз он пиряхҳо яъне дарёҳо ва кӯҳсор об меравад, ин ба боиси он мегардад ҳифзи экологӣ дар он ҷо маҳфуз мегардад ва ин барои ҷалби таваҷҷӯҳ ва яъне табиати бешосои кишвар дар арсаи байналмилалӣ маърифӣ намудан хеле саривақтӣ арзёбӣ карда мешавад. кӯҳнавардӣ дар тоҷикистон таърихи тӯлоние дорад, ки аз қарни гузашта ҳангоми омӯхтани қаторкӯҳҳои бузурги Помир сарчашма мегирад. Помир минтақаи маъмултарини кӯҳӣ дар ҷаҳон маҳсуб меёбад. дар ин мавзеъ бузургтарин қаторкӯҳҳои Осиёи Марказӣ назири Қарақорум, Куенлун ва Ҳиндукуш ба ҳам мепайванданд. меҳвари системаи кӯҳии Помирро қаторкӯҳҳои Академияи Миллии Илмҳо бо қуллаҳои баландтарини овозадор Сомонӣ 7495 метр, собиқ қуллаи Коммунизм ки аз лиҳози баландӣ дар ҷаҳон мавқеи 50-умро дорад ва озодӣ 7105 метр, собиқ қуллаи Корженевская ташкил медиҳад. 24 қуллаи қаторкӯҳҳо дар баландии зиёда 6000 метр аз сатҳи баҳр ҷойгиранд.
дар ҳамвориҳо дар қисмати шарқии тоҷикистон сохтмони пойгоҳи муосири кӯҳнавардӣ бо номи қуллаҳои тоҷик ба охир мерасад. ширкат ба ҳаводорони сайёҳати кӯҳӣ аз қабили кӯҳнавардӣ ва дигар навъҳои сайёҳии экстремалӣ барнома ва сайрхатҳои махсус дошта маҷмӯи пурраи хизматрасониҳо аз ҷумла таҳияи тамоми ҳуҷҷатҳо то пешвозу гусел дар фурудгоҳро пешниҳод мекунад. Ну, хотелось бы в том числе отметить и так называемый высотный туризм. Это все ближе к альпинизму. В нашу республику приезжает очень много желающих, которые хотят покорить такие вершины, как, например, на Фанах там пик Энергия, это 5125 метров. Также приезжают люди на Памир, которые хотят там покорить шеститысячники. И самое главное то, что у нас в Таджикистане есть международная альпинистская база на поляне Москвина. Это значит которая расположена между пиком Корженевы и пиком Самани. Ежегодно туда приезжает очень много желающих совершить восхождение. Вот. Ну, вот в прошлом году было довольно большое количество, значит, альпинистов, которые совершили восхождение на пике Корженева и пике Самани. И я надеюсь, что в этом году тоже будет не меньше желающих покорить это самое. пойгоҳи кӯҳӣ қуллаи тоҷик макони бароҳат ва муосир дар минтақаи осиёи марказӣ хоҳад буд. барқ, оби равон, алоқаи моҳвораӣ ва интернет, хонаи бароҳат бо ҳама шароитҳои мусоид барои зист дар баландии 4400 метр аз сатҳи баҳр. тамоми мавсим аз моҳи июн то сентябр дар пойгоҳи кӯҳнавардӣ роҳбаладони соҳаи кӯҳнавардӣ, роҳнамоҳо, духтурон ва гурӯҳи наҷотбахш фаъолият хоҳанд кард. сайёҳии кӯҳӣ яке аз навъҳои ҷолиб, серталабот ва ояндадори соҳа маҳсуб ёфта солҳои охир афзалияти бештар касб менамояд. ҷумҳурии тоҷикистон иқтидори кофии рушди сайёҳии кӯҳӣ дошта метавонад дар ин сан ба дастовардҳои назаррас ноил гардад. За последние годы произошли большие перемены в развитии туризма в Таджикистане в положительную сторону. В нашу страну заехало очень много туристов. Мы их повезли в горы, на Тимур-Дару, на озера повезли, Тимур-Дару, Искандер-Куль, Каратак мы повезли, на Алудины, на Куликолонские озера. Заехали еще много спортивных команд. Спортивные команды сами ходят, сами выбирают, сами со своими программами. Суть этого всего, что такое, это идет большая популяризация Таджикистана на мировом аспекте. Из года в год будет заезжать все больше и больше людей, граждан из других стран в нашу страну, потому что мы сделали большой рывок в популяризации этих видов спорта. кӯҳҳои баланд, пиряхҳои бузург, кӯлҳои зиёд, ҳайвоноту наботот, обҳои минералию хунуку гарм, ёдгориҳои таърихии фарҳангӣ, манзараҳои зебо, ҳудудҳои махсус муҳофизатшавандаи табиӣ барои сайёҳӣ кӯҳӣ шароити мусоид фароҳам овардааст. ин аст ки шумораи сайёҳони хориҷӣ дар давоми 2 соли охир ба маротиб афзуда аз 430922 сайёҳи соли 2017 ба 1,155,000 нафар дар соли 2018, 1,257,300 нафар дар соли 2019 ва зиёда аз 1,5 миллион нафар дар соли 2022 расид. ба гуфтаи коршиносон, гавҳари асосӣ ва оҳанрабои Тоҷикистон дар кӯҳҳо воқеъ аст. маконҳои аҷиб ҳастанд, ки метавонанд боиси шодмонӣ ва таъҷуби сайёҳон гарданд. ин ҳам шухпаймоӣ, кӯҳнавардӣ дар қаторкӯҳҳои Помируфон ва ҳам истироҳат дар осоишгоҳу гармчашмаҳо ба ҳисоб мераванд. кӯҳнавардӣ, шухпаймоӣ, рафтинг, пиёдагардӣ дар кӯҳҳо аз бахшҳои афзалиятноки сайёҳии кӯҳӣ дар Тоҷикистон арзёбӣ мешаванд.
аксари сайёҳон маҳз ба хотири боздид аз кӯҳҳои сарбафалак ва зебогиҳои табиат ба тоҷикистон сафар мекунанд. Масалан, барои фатҳи қуллаи Исмоили Сомонӣ ҳамасола бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби Кумитаи рушди сайёҳӣ экспедитсияи байналмилалии кӯҳнавардӣ доир шуда, дар он кӯҳнавардон аз 20 давлати дунё аз ҷумла Россия, Қазоқистон, Қирғизистон, Лаҳистон, Испания, Англия, Канада, Эстония, Норвегия, Литва, Беларус, Украина, Германия, Италия, Туркия, Чин, Юнон, Мексика, Франция, Швеция, Дания ва Австрия ширкат меварзанд. Мне хотелось бы отметить, что в прошлом году мы достигли довольно хороших результатов. Наши спортивные команды покорили один из высоких пиков, 6100 метров, это пик Маяковского. В этом году мы намечаем также сделать 2 восхождения на шеститысячники. Это пик Ленинградского государственного университета высотой 6222 метра и пик Карла Маркса высотой 6723 метра. Надеемся, что мы хотим придать этой экспедиции, значит, международный окрас. Пригласили спортсменов-альпинистов из Российской Федерации, а также с Республики Узбекистан. Вот. Ну, хотелось бы отметить, что прошлый год прошел довольно насыщенным. Было очень много туристических групп, которые, в том числе и наши местные туристы, туристы из города Душанбе, туристы из города Худжанда. Очень много я встречал таких групп в Фанских горах. Здесь у нас на отрогах Кесарского хребта. Это и озеро Тимурдара, и озеро Пайрон, и Ширкенский барьер. Очень много групп ходило. В Фанских горах была очень такая высокая активность. Надеюсь, что в новом 2023 году будет такая же активность, даже, может быть, и туристов будет больше. Хотелось бы также отметить, что в этом году у нас с Федерацией спортивного туризма намечены, значит, 2 мероприятия. На начало этого года, это вот в январе этого года, значит, будут проходить соревнования по лыжному спорту, значит, на лыжной базе Софидара. Также у нас будут проходить соревнования среди спортсменов, студентов туристскому многоборью. Это в мае месяце. Я думаю, этот год будет тоже насыщен и на соревнования, и на всевозможные мероприятия. барои таъмин намудани рушди минбаъдаи соҳаи сайёҳӣ зарур аст ки Кумитаи рушди сайёҳӣ корро ҷиҳати зиёд кардани номгӯи хизматрасониҳои сайёҳӣ, баландбардоштани сатҳу сифати хизматрасониҳо дар соҳа, роҳандозии васеъи сайёҳии табобатӣ, экологӣ ва кӯҳнавардӣ густариш бахшад. Дар ин раванд бояд ба масъалаҳои самаранок ва бо сифати баланд татбиқ намудани лоиҳаҳои сармоягузории соҳа, илова додани бунёди инфраструктураи сайёҳӣ ба стандартҳои ҷаҳонӣ ҷавобгӯй, баландбардоштани мавқеи байналмилалии кишвар, ташаккули бренди миллии фарогири имкониятҳои сайёҳӣ ва муаррифии он дар арсаи ҷаҳонӣ, инчунин таъмини иқтидори кадрии соҳа диққати ҷиддӣ дода шавад. чӣ тавре маълум аст, туризм дар тоҷикистон ҳамчун соҳаи иқтисодиёт афзалиятнок эътироф шудааст. ба шарофати татбиқи мунтазами сиёсати дарҳои кушода ва ба амал баровардани ислоҳоти бозорӣ дар ҷумҳурӣ, дар айни замон хизматрасонии бозори сайёҳӣ ба вуҷуд омад ки имрӯзҳо ҳиссаи бахши хусусиро ба худ мегирад. мақсади асосии инкишофи сайёҳӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон ташаккулёбии экологӣ, иҷтимоӣ, самаранок ва рақобатнок будани комплекси туристӣ ба аҳолӣ ва инчунин ба буҷаи давлат фоида овардани он ки ба зиёдшавии маблағи андоз ва ба ҷои кори иловагӣ таъмин намудани
будани қисми зиёди шаҳрвандони ҷумҳурӣ мебошад. Дар айни замон сайёҳиро ҳамчун яке аз соҳаҳои пешбарандаи иқтисодиёти мамлакат баррасӣ намуда, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон як қатор тадбирҳо андешида истодааст, ки барои рушди сайёҳӣ дар ҷумҳурӣ, ташкил намудани дастрасии бештари ҷумҳурӣ барои омаду рафти туристони хориҷӣ, беҳтар намудани ҳолати инфраструктури мавҷудаи туристӣ, бахусус дар минтақаҳои баландкӯҳ, сохтани пойгоҳҳои кӯҳнавардӣ ва истироҳатӣ ҷалби сармоягузориҳо нигаронида шуданд.